бозам дуруд мегӯем шунавандаои бисёр азиз, бинандаои бисёр азиз, чун ин қисмати барномаи мо сабтам мешавад ва мо ба қисмати дигар гузаштем ва аллакай овозхон ҳунарманди бисёр хуб, оҳангсоз, хуб навозандаи бисёр хуб ва инсони бисёр хуб Собир Аминов дар меҳмони мо ҳастанд. Салому алайкум, хуб ҳастед? Ассалому алайкум Супонҷон, салом ба ҳамаи шунавандагон. ва ҳар вақте ки вохана муаррифӣ кадом як суруд сурат мегирад, ин як ҳодисаи ба фикри ман бисёр гуворо аст, ё не? Бале, бале, бениҳоят гуворо, зеро ки пурҳаяҷон ҳастем вақте ки як чиз гӯем мавлуди як чиз аст ки мавлуди оҳанг, мавлуди суруди нав пурҳаяҷон аст. мисли ки мардҳо ҳамеша аз таваллуди фарзанд хурсанд мешаванд, аз тавлиди як таронаи навам фикр мекунам ҳаминтар хурсанд мешаванд. Бале. Зеро ки бубинен солҳо мегузарад, вале ҳамин чиз умри ҷовидонӣ дорад. Бубинен аз даст ба даст, аз дил ба дил мегузарад, аз ин хазина ба он хазина ва бубинен баъди садҳо сол шахс ёд мекунад. Мисли он ки ҳоли мо бо архив вақте кор мекунем, шахс ҳайрон мешавад ки чӣ қадар мо ҳунармандони хеле зиёд доштем ки садошон дар хазинаҳои тилло боқӣ мондааст ва фикр мекунам ки ҳамин сурудҳоам баъди чанд сол ба ҳамин гуна хазинаҳоам ворид мешавад, не? мо умед дорем, яъне ки албатта мехоҳем ки пас аз мо як чиз бемонад ки дар оянда дар насли наврас, яъне ки онро гӯш кунаду мумкин як баҳра бигиранд, мумкин як чиз мумкин ёд гиранд, мумкин бигӯянд ки не, яъне ки ман ҳаракат мекунам ки боз беҳтар кунам дар асоси оне ки шунидам барои мисол. ин хушбахтӣ аст ба фикри ман ки аз худ як чиз монӣ агар дар ин. Бале, воханам. Аммо дар мавриди онҳое ки масалан шояд ҳамин услубу қадар барошон маъқул нест ё шояд услубҳои дигара хуш доранд, дар мавриди онҳо чӣ мегӯед? Масалан як ҳунарманд метавонад ки талаботи ҳамаро қонеъ кунад? ба фикрам ки не, ба фикрам ки зебогии ин дунё дар ҳамин аст ки гуногун рангҳо вуҷуд доранд. Шабу рӯз аст, яъне ки тасаввур кунед ки агар доимо рӯз бошад яъне ки доимо шаб бошад, ҳамин вақткам зебогӣ, яъне ки гуногун намудҳои гуногуни сурудҳо, намудҳои гуногуни жанрҳо, ба фикрам ки ин беҳтарин аст ва набояд мо аз паси он шавем ки гӯем талаботи ҳамаро қонеъ гардонем. Бале. охир ҳамин тарона ном дошт умед аз ошиқӣ. Чанде пештар Собир Аминов ин таронаро муаррифӣ карда буданд ва таронае ки мардум бисёр хуб қабул карданд ва ин қиссаи ошиқӣ ки фикр мекунам дар қолаби як оҳанг пайдо шуд, шояд қиссаи ошиқии ҳазорҳо нафар аст, не Собир? бале, ҳазор, мумкин ки миллионҳо бошад. Зеро ки аввал хусус ман ёд меорам ва пеш аз саршавии оғози гӯем эфири мо ҳамроҳ суҳбат доштем ва ба ёд овардем ки соли гузашта 25 октябр ман дар ҳамин студия ҳузур доштам, бо шумо интервю доштем ва муаррифии ҳамин суруд буд, умед аз ошиқӣ буд ва дар бораи ҳамин суруд бениҳоят суҳбатҳои зиёд кардем, зеро ки гӯем асоси пайдошавии он суруд нисбат ба ҳамин муносибатҳои байни, яъне ки гӯем духтар ва ҷавонмард ва чӣ гуна ҳамин равиши гӯем муносибатҳо ва хуб мешуд ки агар ин муносибатҳо дар ҳақиқат дар раванди тамоми зиндагӣ, яъне ки музбӣ бошад, якдигарфаҳмӣ бошад, на ин ки хастагию дилзиқию. Бале. Охирам шунавандаи азиз, ёдрас мешавам ки аз 25 октябр, агар моҳи октябр бошад, соли гузашта мо суҳбат доштем ва шумо медонед ки Собир Аминов дар алоҳидагӣ суруд мехонанд ва хуб аксарияти сурудҳое ки дар гурӯҳи пештар иҷро мекарданд, ин садои Собир Аминов буда ва оҳангҳои Собир Аминов буда ва хуб вале ҳам мебинам ки дар баъзе маҳфилҳо мардум ин оҳангҳоро талаб мекунанд, мепурсанд ва шумо ҳам иҷро мекунед. бале, бале, ташаккури зиёд, чихе ки шумо қайд кардед Субонҷон. дар ҳақиқат дар он гурӯҳе ки ман пеш фаъолият доштам аз соли 95, лекин ки гӯем аввал хусус он сурудҳое ки ман эҷод кардам аз соли 98, яъне ки оғоз шуд ва ба пуррагӣ гӯем аз 90% зиёди сурудҳо, ҳам худи оҳанг, ҳам матни ин сурудҳоро ман худам ҳаракат мекардам ки эҷод кунам ва албатта бе кӯмаки, яъне ки гурӯҳ он ба дунё наомад, якҷоягӣ ҳама кор, яъне ки дар якҷоягӣ мешавад, аммо яъне ки он қисмате ки пайдоиши гӯем оҳанг ва матнро ҳаракат мекардам ки худам онро иҷро гардонам. Хуб, чандин сол дар якҷоягӣ кор кардем бо гурӯҳ ва акнун бубинен як сол зиёд аст ки шумо алоҳида. Кадом вариант беҳтар аст ба назартон ва оё душвор нест барои як кас ҳамаи ин чиро ба дӯш гирифт? дар ҳақиқат душворӣ
буд, яъне ки бениҳоят бисёр буд. Ҳоло ҳам баъзе лаҳзаҳо яъне ки ҳис мекунам. Аммо ин чиз вақте ки одам бо душворӣ рӯбарӯ мешавад, фикр мекунам ки он одамро яъне ки боз қавитар мегардонад. Зеро ки он қисматҳое ки ту дар он яъне ки малака надоштӣ, туро водор мекунад ки маҷбур мекунад ки ту ба он яъне ки бо як омӯзиши дига гузарӣ. Бинобар он хуб аст дар ҳақиқат бисёр чизҳои навро яъне ки аз худ кардам дар ин раванди ки гарчанде ки қарибе ки 30 сол дар гурӯҳ фаъолият кардам, лекин ба ҳар ҳол дар ин раванди гӯям фаъолияти соло, фаъолияти яккасарӯӣ гӯям ки чӣ гуна мешавад, бисёри чизҳои навро аз худ кардам. ин ҳам ба фикрам ки як пешравӣ аст, гарчанде ки мушкилиё дорад албатта. бале. Хуб, як савол дар мавриди рафтанатон аз гурӯҳе ки пештар будед омада, агар хоҳед ҷавоб диҳед, агар нахоҳед не. Албатта ягон мушкилӣ нест. Пеш аз ҳама ташаккури зиёд барои савол. Медонед, дар фикр мекунам ки яке аз сабабҳои асосӣ ин гуногунфикрӣ нисбат ба равиши яъне ки ривоҷи гӯем он фаъолияти эҷодии мо буд. Зеро ки мумкин ки ман барои худ дигар гуна тасаввур мекардам ва мумкин ки рафиқони ман, ҳамкасбони ман камтар фикрашон дигар буд. Бинобар он яъне ки ба ман қобили қабул нагардид ва ман ба худ яъне ки роҳи авлидаро яъне ки интихоб кардам ва ин буд яъне ки яке аз сабабҳои ҷудо шудани яъне ки аз гурӯҳ. Шунавандаст, яъне ки инҷо сабабҳо якчанд ҳастанд ва яке аз сабабҳошона Собир Аминов барои мо пешниҳод мекунад. Асlan муҳимаш леки ҳамин буд. Асlan муҳиме мо такобӣ намекунем ба хотире ки ин сирф як муносибатҳои эҷодӣ аст ва ман шахсон эҷодкорро бисёр хуб мефаҳмам ва ин таҷриба дар тамоми дунё ҳаст. Гурӯҳҳои зиёд аст ки як муддат буданд ва баъд пош хӯрданд, алоҳида шуданд ва ин гуна ҳолатҳо ҳаст. Муҳим ин аст ки онҳо роҳи эҷоди худро идома доданд, мисли шумо. Дуруст. Ҳаминаш муҳим, яъне ки дар як ҷо омада яъне ки истода ва фаъолиятро қатъ кардан не, балки бигузор ки ҳамун ҷудоам ки бошанд, лекин ки фаъолияти эҷодӣ яъне ки идома диҳанд. Мумкин ки агар ки ҳамин ҳолат рӯй намедод, он суратҳое ки ҳозир пайдо гардид, онҳо пайдо намешуданд. Хуб. Дуруст? Барои мисол умед аз ошиқие ки мо ҳамроҳ дар гирди он суҳбат карда будем, пас аз он каме дертар суруди анор, оне ки навакак онро ба мо пешниҳод кардед, мо гӯш кардем ва суруди анор, ман бениҳоят хурсанд ҳастам ки суруди анор дар Tarona Music Awards яъне ки сазовори ҷой гардид. Бале. Аз тарафи яъне ки шунавандагон қабул шуд, хуб қабул шуд ва агар ки ҳамон чиз рӯй намедод, яъне ки мумкин е суруд ба олам намеомад, яъне ки пайдо намешуд. Бале. шунавандаи азиз, мо дар бораи ҳамин суруд суҳбат дорем ки ном дорад Анор ва ин суруда гӯш мекунед ва агар куртаи сафед доред, ҳис мекунед ки кам куртаатон хеле доначаҳои анор ва сурх мешавад куртаатон. Аз ман аллакай сурх шуд. Воқеан ҳамин тавр аст. Хуб, дидем ки баъди он ки масалан дар алоҳидагӣ суҳбат мекунем, дар алоҳидагӣ сурудхонӣ мекунед, аллакай баъзе барномаҳои консертӣ, шомҳои эҷодӣ ҳам баргузор кардед ва чӣ хел гузаштанд, киҳо буданд меҳмонони шумо ва кадом сурудҳоро шумо барошон иҷро кардед? Ташаккури зиёд Субҳонҷон. Дуруст қайд кардед Субҳонҷон. Рӯзи 14 феврал ҳамин сол, гӯем ки пас аз фаъолияти яъне ки якаи худ, ман шаби эҷодӣ якумро, аввалинро пешниҳод кардам, лекин афсус ки дар он чорабинӣ, дар он шаби эҷодӣ ба бисёриё яъне ки имконияти омада нашуд, зеро ки як чорабинӣ вай буд, пӯшида буд. Сабаби пӯшидани он ҳамин буд ки ман миннатдорам аз гӯем сарпарастони худ. Яке аз онҳо ин ширкати FlightJ аст ки он бо гӯем пешниҳоди хизматрасонии брони яъне ки чиптаҳои ҳавопаймо яъне ки машғул ҳастанд. Онҳо кӯмак карданд ва кӯмаки онҳо нисбат ба суруди навбатин, яъне ки пас аз суруди Анор, суруди ҷони ман баромад ки он ҳам як суруди аҷоиб шуд ва сабти ҳамин клипи ҳамин суруд дар Доха, яъне ки дар Қатар гузашт ва FlightJ дар ин самт яъне ки кӯмак карданд ва мо якҷоя ҳам маслиҳат кардем ки зеро ки гӯем шарикони ҳамин ширкат яъне ки бениҳоят бисёр ҳастанд ва онҳо хеле пешниҳод карданд ки як гӯем шабнишинӣ пӯшида кунем ки дар он ҷо ҳама яъне ки намегунҷад. Як пора аз ҳамин суруда метавонед иҷро кунед?
бале бале, марамад. яъне ки аз ҷони ман аз ҳар суруд, чун ҷони ман гуфтем метавонед аз дигар суруд, аз анор, аз намедонам умед аз ошиқӣ, аз ҳар суруд як пора суруд зинда. хай биёд анор бенҳоят ба фикрам ба ман қобили қабул аст, маъқул аст. آرام برات دانه دایره دایره اناری دانه دانه دایره دایره انجیر و سیب و آلو از باغ عشقم به تو بام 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 آرام برات دانه. نمیدونم چند ترانه که در علایدگی انجام دادیم ҳамагӣ дар мавзӯи ишқу ошиқиву оваянд, яъне ки ҳамин эҳсос сину солам гузаштан бигирад, ин эҳсос намеравад, не? ба фикрам ки набояд гузарад, зеро ки умуман ошиқӣ хай аз бас ки яъне ки дар вақти эҷодиёти оҳанг ин мавзӯи яъне ки аз ҳама гӯем дӯстдоштаи яъне ки инсоният аст ва фикр мекунам ки новобаста аз сину сол фикр мекунам ки инсон бояд ҳамин ҳиссиётро дошта бошад ё ки ҳаққалан дар давраи зиндагии худ ҳаққалан як бор дар ҳақиқат ҷиддӣ яъне ки аз таҳти дил ва ба пуррагӣ яъне ки ҳамин ҳиссиётро ҳис кунад. зеро ки агар ҳамин инсон яъне ки ҳамин ҳиссиётро агар ки ҳис карда нагузараду нафаҳмад ҳамин чизро, ба фикрам ки аз ҳама бадбахттарин инсон аст, афсӯс. бале муҳтарам. хуб бубинед, мавзӯи ошиқӣ ҳам ҳар гуна аст. баъзе сурудҳое аст ки васфи ишқи пок аст ва ошиқон онҷо ба ҳам омаданд, зиндагишон хуб аст, аммо баъзе сурудҳое аст ки масалан ноком шуданд дар муҳаббат. мардум инҳоро чӣ хел қабул мекунанд? ҳардуро баробар ё ки чӣ хел? медонед, фикр мекунам ки аз бас ки хай кун тақдиру зиндагии ҳар як инсон аз якдигар фарқ дорад, бинобар он гӯем намудҳои сурудҳои ошиқиам аз бас ки фарқият дорад ва фикр мекунам ки як табақаи муайяне аст ки мумкин ки аз ҳамин ошиқӣ яъне ки як ҷабрдида аст. ба онҳо яъне ки бисёртар писанд оянд сурудҳое ки дар он ҷо шумо дар бораи яъне ки ягон сурудхон дар бораи ошиқӣ яъне ки ҳамин ҷабрдида яъне ки мехонад бо зиқӣ яъне ки танқид мекунад ё ки ягон шикоят мекунад, мумкин ба як табақаи муайяни аҳолӣ ин гуна сурудҳо маъқул аст. ҳаст инсоное ки аз ошиқӣ яъне ки фақат хушбахтӣ диданд, хурсандӣ диданд, ба онҳо ҳамин суруди зиқӣ мумкин ки он қадар фаҳмо набошад. бинобар он онҳо ҳаракат мекунанд ки сурудҳои яъне ки гӯем позитивӣ яъне ки мусбиро гӯш кунанд ва он чизе ки онҳоро бисёртар яъне ки ҳавасманд мегардонад, хушбахт мегардонад. фикр мекунам ҳам хел. мавзӯи дигар шуморо ба худ ҷалб намекунанд? Масалан мавзӯи барф, борон, ҳаво, намедонам мавзӯи Душанбе, Тоҷикистон, Кӯҳсор, намедонам бошад ҳазор як мавзӯи дигар. албатта фикр дорам. медонед чӣ, ба фикрам ки ҳар як чиз вақти муайяни худро дорад. мумкин ки ҳоло нарасидааст ин лаҳза, лекин ки ҳаракат мекунам ки дар сурудҳои худ ҳамин чӣ хеле ки шумо гуфтед, яъне ки борон, боридани борон, барои мисол суруди ҷони ман дар ҳамонҷо сар мешавад, чак чак борони форам меборад, яъне ки саршавии ҳамин суруд ҳамин гӯем ки пайдошавии ҳамин суруд дар ҳавопаймо буд. барои чӣ яъне ки мо муроҷиат кардем ба яке аз сарпарастони худ FlightJ, зеро ки дар ҳамонҷо маънии ҳамон суруд вобастагӣ дошт бо яъне ки бо ҳавопаймо, ки инсон яъне ки дар ҳавопаймо рафта истодааст ва дар ҳамон иллюминатор мебинад чакчаки борон ва қатра ба қатра яъне ки ба вай мешавад, мефарояд аз ҳамон оинаи ҳавопаймо. вохелам ин бисёр аҷоиб аст. овозхонҳо то ин вақт фақат дар клипҳошон мошина истифода мебурданд ва акнун ба дараҷаи дигар гузаштем, болотар ва дигар дар клипҳо мо тайёраҳо, самолётро мебинем. каме мондааст бо Илон Маск, агар ки вай зиштар суҳбат кунем алака дар кайҳонавар. ана ҳамин чизҳо дар клипҳо бисёр муҳиманд. собир будани мошинои қимат, будани намедонам либосҳои қимат, будани намедонам кадом як моделҳое ки воқеан шояд соати хизматрасонишон бисёр қимат аст, не иштирокашон дар клип. ҳамин чизҳо бисёр муҳиманд дар клип. акун медонед, акун хеле инам раванди яъне ки зиндагӣ аст. Инам аз бас ки инам як намуди ҳамкорӣ аст. зеро ки баъзан мо ба як мушкилиҳои дучор мешавем нисбат ба сабти клип. дар ин ҳолат яъне ки шумо мекӯбед сарпарастро. сарпараст яъне ки албатта мумкин ки як пешниҳоди худро кунад ва дар он ҷо яъне ки шумо ё ин ки маҷбур мешавед истифода баред, ё ин ки барои ҷалб кардани гӯем тамошобино
яъне ки барои тамошобин фақат мумкин рӯи шуморо нигоҳ кардан мумкин ки кифоя набошад, барои ки замони ҳозира яъне ки талаб мекунад ки яъне ки шоу бошад, на танҳо фақат як суруд, балки бо суруд яъне ки бо як шоу ҳам вай шавад, гем дар параллел яке биравад. یعنی که یک قصه عاشقی را تماشا کند یا که مثل اون که یک فیلم تماشا کرده است هم خیلی бале бале هرچند که میدوند که همین ماشین همین سامالیات از همین آوازخوان نیست тадқиқотҳо яъне ки исбот карданд ки барои яъне ки дарки ягон маълумот шунидану хондан ҳозир кифоя нест, яъне ки он чизе ки шумо ба воситаи чашм яъне ки мебинед онро яъне ки ҳис мекунед, он бисёртар яъне ки дар хотираи мо мемонад. Мумкин ки ҳамин сабаб бошад ки яъне ки видео сабти видеоӣ он бисёртар яъне ки талабот пайдо мекунад. بیاد از همین سرود یک پارچه‌شو برای ما اجرا کنین. کدام؟ همین سرودی که گفتیم با چکچکی باران و طیاره این سرود. کنین. چک چک بارانی فورم میبارد، قطره به قطره شاریده به تیر زی طیاره، سوی سما مرا طیاره، زود زود میبرد، زود زود میبرد، زود زود میبرد، زود زود میبرد، تنها تو را دوست میدارم، یادی تو را در دیلم دارم، تنها تو را دوست میدارم، روی زیبایی تو همیشه خاطرم. خب بهترین زنده باشین. فکر میکنم که شنوندای ما کدام یک سوال‌های دیگر هم دارن. اگر هست مرحمت شنوندای عزیز با صابیر امینов میتونین سوال بدین 88 4 0 107. خب بیاید در مورد سرود نو صحبت میکنیم. نام دارد اسیر عشقت، نه؟ چرا ما اسیر عشقت چرا ما همین نام انتخاب کردیم؟ میدونید این سرود در حقیقت فرقیتی کلان دارد نسبت به سرودهای پیشینه. برای چی؟ زیرا که این محصول ҳамкорӣ аст, ҳамкорӣ байни гем ду кишвар, ду давлат, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон. Зеро дар омода кардани ин суруд гем саунд продюсерои яъне ки Ӯзбекистон шомил шуданд. Аввал хусус яъне ки Роберт Мирзоян, он кас шахси бо таҷриба дар ин соҳа ҳастанд ва бисёр яъне ки сурудҳоро ҳам эҷод карданд, ҳам кор карда баромаданд ва дар якҷоя ин суруд пайдо шуд. худи оҳанг гӯем аз тарафи он кас яъне ки пешниҳод шуд. ин яъне ки яке аз сурудҳои гӯем аввалине ки оҳанг яъне ки оҳанги худам нест, яъне ки оҳанг аз они ҷаноби Роберт аст, лекин ки матнро ба пуррагӣ ман эҷод кардам. ин яъне ки дар якҷоягӣ яъне ки матн ман ҳаракат мекунам ки гарчанде ки мумкин ки барои ягон шахс яъне ки 100% яъне ки дар сатҳи баланд набошад, лекин ки боз мегӯям ки ман ҳаракат мекунам ки ҳиссиёти худро ва он чизе ки ман дар ин суруд мебинам онро ҳаракат мекунам ки пешниҳод кунам. матн ба пуррагӣ аз тарафи ман эҷод шудааст, сабт шудааст дар Тошкент, яъне ки дар аввали сол моҳи март сафар доштем ба Тошкент ба Ӯзбекистон ва дар он ҷо яъне ки якҷоя кор карда баромадем ва ин маҳсули яъне ки кори якҷоя аст. чаро асири ишқат? Зеро ки дар суруд гуфта мешавад дар бораи он ҳолате ки ҳиссиёте ки вақте ки ту яъне ки инсони ошиқ шуда намедонад ки яъне ки чӣ гуна аз ҳамин халосӣ ёбад. яке фикр кунам ки ин асири нисбат ба дигар намудҳои асирӣ хубтар аст. ба хайр аст гӯем. бале бале бухена. خب شنونده عزیز، هنرمندان برای اینکه سروداشون به دل شما راه بیابد حتی بعضی روایت های هم پیدا میکنن که این نمودی اسیری از اسیری های دیگر فرق دارد. بخیرم همین طور است. بیاید یک پاره سرود گوش کنیم. جان حبیبی چرا تنها ببین حالی زاری مرا دیلی دیوونه شد عاشقی تو ای جونه دیلی مرا ببین زارو بمار. در شکل پورا این سرود روز شنبه در یوتیوب کانال صابیر امینов معرفی میشد و امیدوارم که شما بعد از اونجا پورا در این باره معلومات خواهید گرفت و صابیر هم در اینترنت ولی بسیار فعال است و شاید در باره این سرود درباره همین تاریخچه‌ای که نقل کردن باز اونجا الواتن با بعضی معلومات دیگر شاید این چیزا پیشنهاد میکنن. خب و ولی اونهایی که در دایره معین گوش کردن چی گفتن وابسته به این سرود؟ معقولشون شد؟
ман дар инстаграми худ як пораеро амон порае ки шумо муҳозира кардед пахш кардед аввал аз ҳамин пора то ба охириёбии гӯем нақароти суруд ман онро пешниҳод кардам ба бисёрӣ яъне ки бениҳоят маъқул шуд гуфтан суруди аҷоиб гуфтан суруде ки водор мекунад ба як ҳиссиёти гӯем музбӣ ба як хурсандӣ ба гӯем ба ҷунбиш яъне ки ба ҷунбиш водор мекунад бисёре яъне ки онро яъне ки музбӣ вай кардам қабул кардам. Оли дар мавриди матн ягон кас ҳичи нагуфтааст. Шумо омода ҳастед ки яке агар танқид кунанд матни шуморо ба онҳо ҷавоб биден? Омода? Албатта. Чӣ мегӯед масалан агар гӯянд ки масалан шумо матнон хароб аст агар гӯянд чӣ ҷавоб медиҳед? Гӯш мекунам яъне ки агар дар ҳақиқат ягон ҷо маслан ки нуқтаи назари ҳамун шахс ҷой дошта бошад фикр мекунам ҳаракат мекунам ки маслан дар оянда яъне ки истифода барам ҳамин пешниҳодро дар худи ин суруд не дар оянда истифода мебаред? Дар оянда албатта истифода мебарам барои ки дар ин суруд хай аз нӯи нуқтаи назари ман яъне ки гӯем камбудӣ ёки муқобилияти яъне ки ҷиддӣ нест. Фикр мекунам ки нест. Бо барои ислоҳ кардан бо бояд Тошканд рафту баъда Тошканд рафт. Агар ки ҳамун шахсе ки пешниҳод мекунад ба ман кӯмак кунад ки бо асари ман ба Тошканд сабт кунем бо ҷону дил. Хуб, шунавандаи азиз, ана агар ба матн ва оҳанг кадом як эрод доред, тамом шумо сарпарастии сафари Собир Аминова ба Тошканд ба дӯш мегиред ва тамом аз рӯи ине ки он чӣ ки шумо пешниҳод мекунед аз рӯи он суруда метавонед иваз кунед. Хуб, ман дар андешаи ташкили боз кадом як гурӯҳе ки аз худатон бошад нестем, чун шумо чандин сол дар ҳайати як гурӯҳ кор кардем ки онҷо мисли аъзоёни як оила ҳамеша имкон доштед ки машқ кунед, имкон доштед ки масалан вақтро гузаронед бо суруду мусиқӣ бо оҳанг. дар андеша нестед ки ҳамин гурӯҳ худатон дошта бошед? Ташаккури зиёд Субҳонҷон барои саволи бениҳоят хуб. Рости гап доштам ва ҳоло ҳам ҳастам. Ягона ҳамин чиз ки бо сабаби оне ки яъне ки омода кардани бо яъне ки гурӯҳи нав сурудҳоро аввалаш ки пайдо кардани яъне ки он шахсиятҳое ки яъне ки ҳамфикр ҳастанд яъне ки дар ҳамин равия гӯем дар ҳамин самт дар ҳамин жанр яъне ки вақт ҳоло сарф накардам, лекин ки имконияти хуб доштам ки бо гӯем профессионалҳо яъне ки кори худ дар вақти гузарондани ду шаби эҷодии ман ки яке 14 феврал буд, дуюм 25 апрел буд, бо ҳамкасбони худ аз консерваторияи яъне ки миллӣ истифода бурдам. Дар онҷо ёру рафиқон ҳастанд, якҷо яъне ки кардем ва ин барои ман ҳамчун як гӯем таҷриба буд барои кор карда баромадан бо яъне ки бо шахсиятҳое ки ман онро яъне ки якҷоя ҳамкорӣ надоштам дар пеш. Ин як таҷриба шуд ва ҳоло бошад каме яъне ки фурсат ба ман пайдо шуд. ҳоло дар гӯем кофтукови дар ҷустуҷӯи яъне шахсиятҳое ки ҳамфикр бошанд ки онҳо на танҳо аз қисмати гӯем эҷодӣ балки аз қисмати яъне ки дӯстиам боварӣ дошта бошанд ки яъне ки мо якдигарро мефаҳмем. Барои ки дар ин фаъолият на танҳо фақат муносибатҳои яъне ки касбӣ бояд ҳам муносибатҳои яъне ки дӯстдона ҳам бошад. Зеро ки дар он ҷо ҳам яъне ки гурӯҳ бояд якдигарро фаҳмӣ бошад. гӯем фаҳмиш яъне ки дар як самти муайян бояд наздик бошад, яъне ки гуногун фикрӣ набошад. Яъне ки дар баробари он ки онҳо навозандаи гитара ва клавишу ин чи ҳастанд, онҳо бояд якҷоя ё ошро дӯст доранд ё қурутоба дӯст доранд. Яъне ки ин самт ҳам ҳамфикр бошад. Самти эҷодӣ яъне ки дар қисмати эҷодӣ гӯем ҳамфикр бошанд. Лекин албатта ин маҷбурӣ нест яъне ки дӯст доштани гӯем ош яъне ки шӯрбо. Барои ташкили як ансамбл чӣ чиз бисёр муҳим аст? Масалан мо дар бораи гитара ва клавиш гуфтем ва ба назаратон он ҷо иборат аз 4-5 нафар мешавад ва кадом асбобҳо ҳатман бояд ки дар гурӯҳе ки шумо масалан оли дар андешаатон доред бояд бошад? Яъне ки албатта ин зарбӣ, яъне ки асбобҳои зарбӣ, яъне ки гӯем барабан, пас он яъне ки перкуссия, ин асбобҳои зарбӣ, лекин ки ҳамчун барабан не, яъне ки перкуссия, яъне ки асбобҳои перкуссионӣ. Албатта ягон асбобе ки яъне ки гитара, дар гитара яъне ки худам ҳам менавозам, лекин ки боз бояд яъне ки яккассарои яъне ки гитара, яъне ки соло гитара бояд бошад, яъне ки навозандаи бас гитара бояд бошад ва хуб мешуд ки ҳамчун инчунин аз асбобҳои яъне ки клавиши, яъне ки клавиша бошад. Инам як талаботи яъне ки асосӣ аст. Дар ҷамъ гӯем 5 асбоб. Яъне онҳое шумо ба асбобҳои масалан
ки мо онро наздик қабул мекунем. Масалан аккордеон асбоби миллии мо нест, лекин бубинед чӣ хел оне ки овозхонӣ ворид шудааст. шумо дар бораи най, масалан даф, дар бораи аккордеон, дар бораи масалан флейта ё чизо нагуфтен, ё чаро ин услуби овозхонии шумо ин чизоро намепазирад ё чӣ хел? Не мепазирад 100%. ва дар он шаби ҷудое ки ман бо ҳамкасбони худ аз консерватора ҳамкорӣ кардем, дар он ҷо асбобҳои гӯем солонавоз, дар он ҷо асосӣ яъне гитаранавоз набуд. дар он бисёртар ҳамин яъне ки духавой мегӯям ба забони ма асбобҳои нафасӣ. Он асбобҳои нафасӣ буд. Дар он ҷо аввал хусус най буд. саксофон гарчанде ки аз яъне ки миллӣ нест, асбоб миллӣ нест, лекин ки саксофон буд. ҳамин ду асбоб асосан яъне ки гӯем партои яккаро я дар ҳамин суратҳои ман эҷод кард. оли ман вақтҳои охир аз саҳифаҳои тиктоку инстаграм тамошо мекунам, ҳамин аккордеон ба дараҷае яъне таблиғ мешавад ки зиёд ҳатто саҳифаҳое пайдо шуд ки масалан аккордеон гитарара ёд медиҳанд, меомӯзонанд ва ин боиси он шуда ки мо фикр мекунем ки ҳамин кимчхел ба ҳунару санъати мо бисёр зич ворид мешавад ва ҳам як ширинӣ ҳам доранд ҳамин чизо ки фикр мекунам мардума ҷалб мекунанд. бале аз асбобҳои зарбиам ки гӯем дар ҳамин боз дар шаби эҷодии худ яъне ки перкуссия гӯрем ҳамн дар ҳамон ҷо истифода бурдем, ҳамн аввал хусус дафу таблаку хеле чизҳо, яъне ки гарчанде ки баъзе овозҳои он яъне ки гӯем зинда набуду, яъне ки синтезирона гӯем овози яъне ки сабт шуда, лекин ки вақте ки менавозад он яъне ки ҳамон овози дафу таблакро медиҳад. бинобар он ягон мушкиле нест. ман ҳавасманди дигаргунӣ ҳастам, ҳавасманди истифода бурдани асбобҳои тории халқӣ ба монанди тамбур, ба монанди ситор. бисёр аҷоиб мешавад. масалан вақте ки шумо сафарҳои берун аз тоҷикистон дошта бошен, фикр мекунам ки таваҷҷӯҳ тавре ки гуфтен, масалан агар тамбур ё чизо аст, таваҷҷӯҳи мардума бештар ҷалб мекунад, чун ин асбобҳое ки воқеан ҳам овози ғайриоддӣ ҳам доранд. ана ҳамин гуна шурӯъ мешавад суруди наве ки ном дорад асири ишқат ва Собир Аминов онро бароятон тоза пешниҳод мекунад ва бандубасту тадвин ҳамачӣ дар Тошканд анҷом шудааст. ва ин таронаро пурра шумо рӯзи шанбе дар ютуб канали Собир Аминов метавонед ки тамошо кунед, гӯш кунед ва мо бар ҳамин пурра ин таронаро пахш намекунем ки рӯзи шанбе шумо боз бештар ҳаловат бубаред аз дидани ин суруд. хуб Собир, биёед дар қисмати ниҳоӣ дар мавриди он суҳбат кунем ки уман то кадом андоза хондани дуэт ва истифодаи масалан ҳунармандон аз ҳисоби занҳо дар клипҳо ва дар дуэт бисёр муҳим аст ва ба назари шумо кӣ метавонист ки масалан канори шумо ҳамин гуна як дуэти хуба иҷро кунад? ташаккур Супонҷон. дар ин рости гап дар ин самт бисёр фикри шахсиям доштам ва барои худ яъне ки тасаввур мекардам ки агар ки масалан дуэт ки шавад, шояд шавад, дар ин ҳолат яъне ки кӣ метавонист яъне ки шуда. медонед дар шаби эҷодие ки 25 апрел баргузор гардид, азбаски дар он ҷо суруди танҳо дарёдро агар дар хотир дошта бошед, соли 2005 ин суруд ҷоизаи суруди сол гирифта буд. он вақт ман дар гурӯҳ фаъолият мекардам ва мехостем ки азбаски Мадина Ахназарова онро низ бо Аловат Чоршанбе Аловатов якҷо эҷро кардан, дуэт карда будам. ман яке фикр пайдо шуд ки Мадинаро даъват кунем ба шаби эҷодӣ барои ҳамин суруди яъне ки якҷоя вай кунем, замзама кунем, бихонем. ки афсус ки он занг задем, он кас берун аз кишвар будам ва афсус ки яъне ки имконият нашуд. ва фикр мекунам яъне ки имкониятҳо яъне ки дар ҳақиқат зиёд аст, лекин ки бевосита яъне ки муроҷиат ҳоло яъне ки накардем ба ягон гӯем сарояндаи овозхони зани мо тоҷик. бинобар он киро дидан мумкин аз қисмати оне ки яъне ки гӯем равиши сурудҳои ман яъне ки бисёртар яъне ки лирикӣ ҳастанд, мумкин ки муҳтарама Нигина Амонқулова мумкин ки яъне ки туғри гирад барои мисол нуқтаи назари ман. мумкин ки Мадина инчун яъне ки хушрӯй яъне ки вай шавад, ҷобаҷо шавад. хуб, бо Мадина Ахназарова аниқ ки Мадина дар хориҷа буд ё ки аз хона нагузоштанд ки ин дуэт сурат бигирад? Не, дар ҳақиқат дар хориҷа буданд. мо ростига пайваст шудем, модарашон бо мо ба тамос шуданд
гуфтанд ки афсус ки гуфтанд вай када нестанд дар Тоҷикистон. барои чӣ ман гуфтам ки аз хона ё шумо аллакай аз ин стадия аз ин давра аллакай гузаштед, ине ки ҳамчун новозхон дар хона ҳеҷ вақт рашк намекунанд ва шумо ҳеҷ вақт мавриди чӣ қарор надоштед, не? гӯем не гӯем ки яъне ки қарор надоштам, не, зеро ки хайн буданд ҳолатҳо, яъне ки хайн як чизе аст ки ба фикрам ки дар инсон аз вақти яъне ки тавлид ёфтанаш ҳамин ҳиссиёт ҳаст, яъне ки рашк, яъне ки аз они ман, яъне ки як ҳиссиёте ки аз они ман танҳо аз они ман бояд бошам гуфта ин чиз ҳаст. лекин вақте ки ин ҳолатҳо рӯй медиҳад, яъне ки ман ҳаракат мекунам ки бифаҳмонам ки яъне ки ту маро яъне ки соли аввал намедонӣ, яъне ки вақте ки мо ҳамту шинос шуда будем аз ҳамон давра яъне ки ин яъне ки дар санъат эҷод доштани яъне ки ман маълум буд ва санъат яъне ки як чизе аст ки дар он ҳамкорӣ мешавад. ҳамкорӣ на танҳо яъне ки мард бо мард, балки мард яъне ки бо зан, яъне ки ба ин чизҳо бояд аз нуқтаи назари яъне ки фаъолият яъне ки назар кард, фаъолияти касбӣ гӯям. вохелам офарини занҳо, ман аммо авҷи шӯҳрати шумо дар гурӯҳ ба ёдам ҳаст ки чӣ гуна духтарон рақс мекарданд, ба саҳна мебаромаданд, намедонам шуморо ба оғӯш мегирифтанд. офарини занҳо ки шуро тоқат мекарданд. офарин, ташаккур. хуб, чӣ нақшаҳои дигар ҳастанд Собир? зеро ки аслан ҳунарманд ин хел аст ки масалан шумо сурудтонро муаррифӣ накардед, рӯзи шанбе муаррифӣ мекунед, лекин ба ҳар сурат бо таги дилатон бо кадом як нақшаи дигар аст, як орзуи дигар аст. хонахо инсоне ки эҷодкор аст ҳамин гуна аст, яъне нақшаҳоро дар андешааш мепазонад, чандин вақт ҳамон оҳанга шояд сари забон замзама мекунад ва баъд як чӣ пайдо мешавад. рост, дар ҳақиқат бисёри чизҳо оли ногуфта аст, зеро ки худи мафҳуми эҷодкор, яъне ки аз чӣ, яъне ки асоси мафҳуми эҷодкор, эҷод, яъне ки эҷодиёт як чизе аст ки вай як бор эҷод кардию, вай дига баъд рафтию дар гӯем дар болои курпача, яъне ки поя дароз карда хо рафти, не, яъне ки эҷодиёт бояд тамомшавӣ набояд дошта бошад ва анами суруди асири ишқат ин ҳоло фақат мо треки онро мебарорем, насиб бошад рӯзи шанбе. боз даъват мекунам шунавандагонро, рӯзи шанбе соати 7 бегоҳ дар ютуб канали ман интишор мегардад, лекин он фақат яъне ки трекаш он шумо метавонед фақат гӯш карда. дар ният мо дорем ки ба он яъне ки дар давоми як моҳ клип эҷод кунем, клип сабт кунем, яъне ки дар бораи клипаш ҳоло ягон сухан намегӯем, яъне ки дар куҷо мешавад, чӣ хел мешавад, зеро ки ин ҳам як сюрприз гӯем барои шунавандагон хоҳад шуд. пас аз оне ки мо он ба итмом расонидем, ниятҳо дар ҳақиқат хело бисёр ҳастанд. ҳозир аллакай бовар кунед 2 рӯз пеш сабти суруди навбатӣ хотима ёфт. мо ҳатто номи онро ҳоли пайдо вай накардем, муайян накардем. мумкин ки он мешавад як сирро мекушам, ё ки мешавад ё ки парӣ, ё ки азизам, вобаста аз он ки кадомаш яъне ки ҳоли бо наздиктар ба мо маъқул мешавад. лекин ки аллакай суруд сабт шудааст, суруд дар душанбе сабт шудааст дар Тоҷикистон. оҳангаш аз худам, матнаш боз аз худам. дар сабти он ҷовиҷон Рӯзиев яъне ки вай карда кӯмак карданд. суруди аҷоиб, яъне ки суруди зебо, ва ин ҳам яъне ки хотима нест, яъне ки боз чанд сурудҳои дигаре ҳастанд ки чӣ хеле ки шумо гуфтед, ман ҳар рӯз онро бо яъне ки бо гитара гифта менавозам, онро боз баъзе қисматашро дигаргун мекунам, матнашро бо як бори дигар гӯш мекунам, мебинам. яъне ки дар эҷодиёт ҳастем, фикру ниятҳои бениҳоят зиёд ҳастанд ва мехостам аз фурсат истифода бурда ҳамаи он шахсоне ки кӯмак карда истоданд, ҳамаи шахсое ки ҳам кӯмаки молиявӣ ҳам мерасонанд, яъне ки сарпарастон ба намуди яъне ки 55 Group, Fly TJ, ташкилоти аваз Зафарон, яъне ки ва бисёри дигарое ки яъне ки дар ин ҷода яъне ки кӯмак карда истоданд, миннатдории худро баён мекунам, зеро ки бе кӯмаки онҳо ҳам яъне ки мушкил буд барои эҷод кардану ба шунавандагон пешниҳод кардан ва инчунин ба радио Азия Плюс барои даъват ба ин яъне ки имрӯза баромадамон. ба шумо супонҷоём ки доимо бо шумо як гуворо ҳаст, бо шумо як лаззати муайян мебарӣ вақти суҳбат мекунӣ. ва ба ҳамаи шунавандагоне ки моро гӯш мекунанд, радио Азия Плюсро гӯш мекунанд, сурудҳои манро гӯш мекунам, ба ҳамаи шунавандагон миннатдории худро мехоҳам баён кунам. зинда бошед. мо низ барои шумо муваффақият орзу мекунем ва умедвор ҳастем ки ин таронаҳо
ки эҷод мешаванд умри дурудароз хоҳанд дошт ва илҳоматон ҳамеша саршор бошад ва умедворам ки ин суҳбати охири мо нест ва мо интизор ҳастем ҳар вақт сурудҳои навро ва ҳамин гуна суҳбатҳои самимиро дар эфири мустақим. ташаккур. зинда бошед. хуб, шунавандаи азиз, шоу барномаи имкони якҷоя бо суҳбат бо Собир Аминов, овозхон, оҳангсоз анҷом меёбад. барои ҳаматон муваффақият, барор ва баракатро таманно дорем. хуб, сипоси махсус барои дӯстони мо аз ташкилоти амонатии қарзи хурдии ҳумо. Сипос барои ҳамаи шумо барои ҳамраҳӣ. Собхон Ҷалилов будам. Таронаи аннуро то охир гӯш мекунем ва хайр. То пако.